барои шумо як варианти хонаи фурӯшӣ ёфтем ки умуман ягон камбудӣ надорад. Як мушки дута лифт дорад дӯстони азиз. Ҳардуяш кор мекунад. Бинед чӣ қадар подъезди зебо. Дар як подъезд ҳамагӣ 5 та хона ва худи хонаам ягон камбудӣ надорад дӯстони азиз. Холи калон, даромадгоҳ, духонагаи полноценни, яъне якум ҳуҷраш, дуюм ҳуҷраш тиреза дорад, кухнишам тиреза дорад, кухниш ҳатто балкон дорад дӯстони азиз. ҳоҷатхонаву ҳамом алоҳида. Боз чӣ мефорад дӯстони гиромӣ? Бениҳоят варианти хуб, ҷошам ҷойи беҳтарин. суроғаи пурраи хонаро нишон медиҳем. хона дар баданасоз ҷойгир мебошад. ноҳияи исмоили сомонӣ. инҷо чораҳаи баданасоз. аз тарафи дасти рост роҳ ба сӯи хиёбони рӯдакӣ марказ, аз ин тараф роҳ ба сӯи меҳргон. хонаи фурӯшимон дар маъна ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хона. ду хонагаи полноценни пурра бо масоҳати умумии 88 метри квадратӣ дар 11-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат аст. шкатур, стяжка, трубаҳои отопленӣ ҳамаш тайёр аст, ҳамаш омодашудагӣ дӯстони азиз. монтажи барқ медӣ кардагӣ, дар криша солнечни батарея задагианд дӯстони азиз. нархи хона бошад $1150 сари 1 метри квадратӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. Dom TJ рекламаи бо сифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.